салом бинандагони азиз, мо имрӯз суҳбате дорем бахшида ба соли нави милодӣ бо яке аз чеҳраҳои шинохтаи тоҷик, ровӣ ва блогери шинохта Сабринаи Назрӣ. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккури зиёда дарам. Миннатдор ҳастам. Сараввал мехостем бидонем, пеш аз модар будан рӯзи шумо чӣ гуна оғоз мегардид, баъд аз модар шудан чӣ гуна оғоз мегардад? Хуб, саволи аҷиб. Пеш аз модар шудан, албатта рӯзи ман чун ҳар вақта субҳ мехестам, барои шавҳарам хӯрок тайёр мекардам, баъдан аз паи кор бор мешудам. Аз рӯзе ки ман модар шудагиам, аввал албатта мехезам, фикри фарзандамро мекунам, яъне дасту рӯяшро мешӯям, либосаша иваз мекунам, шикамакаша сер мекунам ва якум фарзандамро омода мекунам. Баъд аз қафои худам он мешем. Шумо ҳамарӯза дар тӯю маъракаҳо ҳастед. Дар як рӯз барои Карашмабону чанд соат вақт ҷудо мекунед? Ҳар вақт ҳар хел мешавад, додарҷон. Рӯзе ки корам зиёд бошад, субҳ мебароям, шом ба хона ворид мешавам, хай баъд шаб якҷояем. Рӯзе ки корам сабук бошад ё ки умуман рӯзе ки кор надошта бошам, кӯшиш мекунам ки аз назди Карашмабону дур нашавам. Чун баъзеҳо мегӯянд Карашмабону ба модараш ва баъзе дигар мегӯянд Карашмабону ба падараш монанд аст. Ба фикри шумо бештар ба кӣ монандӣ дорад? Рости вай фарзанди худам ман намедонам ба ман зиёд монанд аст ё ин ки ба падараш монанд аст, вале бештари комментарияҳо, бештари нафарон мегӯянд ки ба падараш монанд аст. Як-ду нафар камтараш мегӯянд ки ба ман монанд аст, вале ман мехоҳам ки ба падараш монанд бошад, чунки духтари падарашай, доимо бо падарашай. Даромади аслии шумо аз тӯю маъракаҳост ё рекламаву сабти роликҳо? Даромади асосии ман аз меҳнате ки ман ҳамарӯза мекунам, вай фарқ надорад. Тӯй аст, маърака аст, реклама аст, дигар аст, аз ҳунарам аст. Дар як ҳафта чанд тӯй ва чанд рекламаву ролик сабт мекунед? Инаша ман ҳисоб намекунам. Ман дӯст намедорам ки хароҷот ё ки даромади худро ҳисоб кунам. Чун шумо худ як рӯз гуфтед ки дар пайи сохтани хона ҳастед ва аки Абдулло низ чанд рӯз қабл дар эфири худ гуфтанд ки мо дар пайи сохтани хона ҳастем. Мегуфтед хонатон дар куҷо сохта истодаед ва чӣ қадараш буд шудааст хонаро? Мо қариб 6-7 моҳ шуд ки сохтмон дорем. ҳавлӣ сохта истодаем дар дохили хонаи хуштоманам. Насиб карда бошад хонамон омода шавад, тайёр шавад, баъдан якҷоя бо ҳамроҳии хусру хуштоман, қайсингило зиндагӣ мекунем. Ҳоли чӣ гӯям 50% шудагӣ, 50% не, ҳамаша сохтем, таъмири дохил мондагӣ. Дар як барнома бо Рафаэл Гуров гуфтед ки мо айни ҳол дар як сохтани як сохтмони нав ҳастем. Ин ҳамон хона буд ё ягон чизи дигар? Ҳамон хона аст. Сохтани яъне ҳамон хона аст. Бале. Сабрина Буно, росташро гӯед, дар як рӯз барои худ чанд соат ороиш мекунед? Чанд соати худро барои 1.5 соат, 2 соати худро ҷудо мекунам барои зебогии худ. Санаи 23 декабр як навор гузоштед ки ҳамроҳи акаи Абдулло дар Яккасарой ҳастед. Мегуфтед ки ҳамон ҷо дусолагии ҷашни тӯятон буд ё ягон маъракаи дигар буд? Ва ман ин танҳоро махсус барои Сабрина ва Абдулло иҷро мекунам. Як қарсаки баланд дар ишқи романтикӣ. Рафтем. Ҳама аплодисменты, друзья. Свадебный вальс. Повторим, как 2 года назад. ишқи романтикӣ, шамъе ба торикӣ, овози мусиқӣ ҳаст дур. Мо ҳар куҷое бошем унҷо тӯй мешавад, ҷашн мешавад, хурсандӣ мешавад. Рости мо рӯзи 23 декабр буд, дар чорабинии 13-солаги ақиқа қарор доштем ва ҳамчунин рӯзи тӯи худро низ дар ҳамонҷо қайд кардем, ҷашн гирифтем. Бале, бисёриҳо фикр карданд ки мо дусолагии тӯямонро қайд карда истодаем. Бисёртар хӯрокҳоро дар берун фармоиш медиҳед ё худ мепазед? Ман дар як рӯз додарҷон бовар мекунед, як маротиба хӯрок истеъмол мекунам. Ман субҳгоҳӣ наҳорӣ намекунам, нисфирӯзӣ хӯрок намехӯрам. Ҳама корҳоямро анҷом медиҳам, баъдан бегоҳ шомда хӯрок мехӯрам. ҳозир графики ман ҳамин хел шудагӣ. Мегӯянд аки Абдулло ҳам ошпази хуб ҳастанд ва дар хонаи шумо бо аки Абдулло пухтупаз бонавбат аст. оё ин рост аст? Не, бонавбат нест. Шахсан шавҳарам хӯрокҳои худамро дӯст медорад. Дӯст медорад ки ман хӯрокпазам ва ӯ
дар кӯча кам хӯрок мехӯрад, бештар дар хона хӯрок мехӯрад ва ӯ низ дӯст медорад хӯрок омода карданро. дасташ бомаза аст, хӯрокҳои бомаза тайёр мекунад бо хӯрокҳои замонавӣ ба монанди гамбургер, анамин чизо, салат, як бисёр чизо хӯрокҳои аҷоиб омода мекунад. бо хоҳиши худаш мекунад, ман маҷбур намекунам. мебинам ки баъзан вақт худаш мехезад, аз пеши худаш омода мекунад. бисёртар вақте ки ман ҳомиладор будам мефаҳмидам ки дилаш ба ман месӯхт, мехост ки барои ман як хубӣ кунад, меҳрубонӣ кунад, маро шод кунад, мехост ҳар чи омода мекард. соле ки сипарӣ гардида истодааст барои шумо чӣ гуна сол буд? ҳама сол барои худ хубӣ дораду бадӣ дорад. бадиам не бар тариқи ягон пастию баландӣ дорад. ба ҳамин хотир наметавонам гӯям ки соли хуби бадам буд ё ин ки соли бад буд. хай шукр солро бо хурсандӣ паси сар кардем. нисбати соли гузашта ин сол барои ман соли хуб буд. соле буд ки фақат кор кардем. дар оянда чӣ нету нақшаҳо доред? акнун ман нафаре ҳастам ки барои ҳамирӯза зиндагӣ мекунам. наметавонам пешгӯӣ карда ки ман нахе нақша ҳаст дар дилам, мехоҳам, вале ҳамуна бо ҳаракатҳои худ дида баъд вай мекунам, орзу мекунам. аз қобилияти худам дида чӣ мекунам, орзу мекунам да. хай барои як зане ки соҳиби оила аст чӣ шуда метавонад, чӣ орзуҳо шуда метавонад? оилаи хуб, хушбахтӣ, фарзандони солим, тамом кор аст ки ҳамин хел ҳамарӯза кор карда истодаем. чун шуморо яке аз хушбахттарин оилаҳо дар тоҷикистон мешуморам ва чун дар як озмуне ки мо баробари ҷонибдори баробари гендерӣ ҳастем, низ асоси чеҳраи он шумо будед. хушбахтии асосии шумо дар чист? хушбахтии асосӣ барои ман ин албатта оила аст. падару модар, фарзандои падар, фарзанди ҷигарбанди худам, шавҳарам, ҳамин наздикҳо, пайвандо, солимии онҳо буд. бале. дар охир миннатдории худро ба шумо мерасонем ки даъвати моро рад накарда омадед. аз номи худ ва аз номи кулли кормандону мухлисони сомонаи оила шуморо ба соли нав бори дигар табрик мекунем ва дар корҳоятон барору бурдборӣ хоҳонем. ташаккури зиёдо дарам, миннатдор ҳастам. соли нави шумову бинандагони шумо муборак бошад. соле ки дар пеш моро интизор аст, соли хуб бошад, соли некиҳо бошад, соли пирӯзиҳо бошад ки азизону пайвандони шумо ягон кас бемор нашаванд. ҳама вақт хушу хурсанд бошед. ватани мо обод бошад. ҳамин ватан ки обод бошад, иншалло ки оилаам обод аст, солим аст, ҳамаш хуб мешавад. бинандагони азиз, ин буд суҳбати мо бо ровӣ ва блогери шинохта Сабрини Назрӣ. то барномаҳои дигар хушу хурсанд бошед.